Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Боз як манзили истиқоматӣ бениҳоят арзон дар шаҳри Клуби Бӯстонӣ чорхонага бардоро панҷхонага буд. Мо гирифтем чорхонага ким. Квадрат 105 квадрат зиёдтарак аст. Калидора нигоҳ чӣ хел калон. Қариб ки бо тамоми чизи чораш аст. Ҳам як телевизорша мегиран халос. Дар ин тараф ошхона, балкон, ҳоҷатхона, хонаи якум, дуюм ва сеюм, чорум хона дар инҷа бошад ҳаст ҳамом. Нигоҳ кунед. Таъмири хуб, ягон камбудӣ надорад. Нарха капек кардем бачо. Шурӯъ мекунем аз хонаи якумаш. ин хонаи якумаш ҳам бениҳоят ибад калон буда. Ин ҳами хонадор нами телевизора мегира бардор. Хай курпаву курпаҷаб чизошам мегира. Тамом. Ине ки дигар наи қолин халадене ки дигар чизош меиста. Қандила нигоҳ кунем бардоро. Потолока фигураша нигоҳ кунед чӣ хел зур. Тиреза дорад, балкона хишро как мебинед. Парда гирифтагиаи хона гарени ремонтошон зур. Я бори дигар мегӯям бардоро нархи капек. Дар инҷа бошад ҳаст хонаи дуюми мо. Ин хонаи дуюмам нигоҳ кунед чӣ хел таъмири хуб дорад. Ин телевизоракш меиста бардоро, кондитсионериш меиста. У хонашам дошта кондитсионер бардоро гиромии ман. Ҳамин як телевизоршам мегирифта халос. Балкон дора нигоҳ кунед дар тирезаи пластикӣ кардагиай. Ҳам ай пеши бино балкон дора, ҳам ай пушти бино. Парда гирифтагиай нигоҳ кунед қолин дора бародарои ман. Дар инҷа боша ҳаст хонаи сеюми мо. ин хонаи сеюмчам хонаи хушрӯ буда ҷейвон кардагиай ҷейвони хатсох. Иам барои харидор места. Бародаро нархи арзон ба қаб кардем. Касе видеоро тамошо дорад. Ин чорум хонаи бародаро чизи чора мондагем гирифта маҳкам кардагем. Ин чорум хона монай бародарои ман нигоҳ кунед. Ва дар инҷа бошад ҳаст ҳамом бародарои гиромии ман. Ҳамом термик задагиай, кафел гирифтагиай, ягон камбудӣ надорад. Сместител боз дар инҷа як оинаи дигар ҳам дорад. Ва аз инҷа мебироем бародарои ман. Иниш мешавад ҳоҷатхона. Бародаро хона дар шаҳри Кулобай ҳоҷатхона нархи капекай бародарои ман. Дар инҷа бошад ҳаст ошхона, кухни, гарнитур, стирални. Ин чизо ҳамаш местан бародаро. Стирални дора, як ҷои холӣ. Дар инҷа бошад балкон аст. Холодильник дора, микроволновка. Дар инҷа ҳам дорад як тахири балкони майдак дора, ҷои нишаст, таш подвал кардагиай. Бародарои ман нарх 472 000 сомон. Чорхонага 5 метр бо тамоми чизи чораш 472 000 сомон. Рақамҳои соҳибмулка мемонам, занг бизанед, муомила кунед. Адресоша дар охири навор мегӯмтон бародаро. Беҳад доми хубе. Суроғаи хонаи имрӯзаи мо шаҳри Кулоби Бӯстонӣ, хиёбони Исмоили Сомонӣ бародаро. Мана ҳамин бино аст. Дар назди мактаби 51. Дар ин тараф мактаби 51 нигоҳ кунед. Ягон биноро қариб надидам ки пеш ин хел варзишгоҳу ҷои нишаста ҷои хуб дошта бошад бародарои гиромӣ. Дар ин тараф чорраҳаи Қоқовод аст, масҷиди Ҳоҷи Мирзо, роҳи машруди рақами 1 главниро. Ина мана ҳамин бино худаш доми Қориё аст бародарои гиромӣ меган ва роҳи бозори марказӣ ва боғи марказӣ. Хонаи имрӯза мана ҳамон бинода аст. Бо наворҳои мо бошед бародаро. Сарпарасти навори мо оби энергетикии Нитро бо Нитромакс бошед. Ҳар ҳафта об бинӯшед. Навзада тӯҳфаҳо ҳастанд бародарои гиромӣ. 9000 сомон падарка мекунанд. 3000 3000 сомони як плейстейшни дигар.